Президенти Тоҷикистон дар пасманзари иқдомҳои эътирозии мардум дар Беларус алайҳи Лукашенко, ҳамкори беларуси худ Лукашенкоро бо 66-мин зодирӯзааш самимона табрик намуд. Рӯзи 31 август зимни гуфтугӯи телефонӣ президент Раҳмон ҳамкори худро дастгирӣ кард ва ба ӯ илҳом бахшид. ҷолиби диққат аст, ки баъзе кишварҳои Аврупо натиҷаҳои интихобот ва қонунӣ будани Лукашенкоро эътироф накарданд. Дар ҷое ҳатто таҳримҳои шахсӣ ҷорӣ карда шуданд. В национальном масштабе этой проблемы, то ни одно из требований протестующих ни о прекращении насилия, ни о выпуске всех политических заключенных, ни о начале переговоров с протестующими, ни о процедуре назначения новых выборов, ничего из этого не... Коршиносон қайд мекунанд, ки Лукашенко низ ба монанди Раҳмон имрӯз яке аз баъзе роҳбарони кишварҳои пасошӯравист, ки тасмим гирифтанд то охири умр дар сари қудрат бимонанд, тавре ки бо президенти собиқи Ӯзбекистон Ислом Каримов аллакай рух дода буд. ҳамин ки онҳо аз мансаби худ бираванд, халқҳои ситамдидаи ин кишварҳо бешубҳа онҳоро барои тамоми бераҳмиҳое ки дар давраи ҳукмронии худ кардаанд ба ҷавобгарӣ мекашанд ва ҷазо хеле бераҳмона хоҳад буд. мо мушоҳида намудем, ки баъзе халқҳое ки бар зидди ҳокимони бедодгари худ исьён бардоштанд, ҷазояшонро доданд ва ин яке аз сабабҳои он аст, ки режимҳои ҳукмравоӣ тамоми зуҳуроти дигарандеширо сарукӯб мекунанд, то ин ки рақибони худро хоҳ сиёсатмадор бошанд, хоҳ фаъолони мустақил ё рӯзноманигор аз байн бубаранд. иброз намуд сиёсатшинос, ки нахост номаш ифшо гардад.